Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали ман. Умедворум ки тансиҳату хонаобод ҳастен. Хушомаден ҳама каса ба канали ман. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани самбусаи резонаки серварақа пешкаштон кардагиум. Марҳамат, тамошо кунед дӯстони азиз. Барои зволаи самбусамон бошад об дар кор, намак дар кӯрай, як дона тухм дар кӯрай, рӯған дар кӯраю орд дар кӯрай. Дар коса аввал оба мерезем, айболош тухм меандозему, намак меандозем, якҷоя мекунем. Баъдаш камтарак рӯған меандозем. Иҷода бошад ман дута зволаи майда-майда гирифтагиум. Барои ҳамин як дона тухм андохтум. Вақте ки шумоҳон агар апаҷону хоҳарҷонои ман зволаи калон-калон дута гирифтанӣ бошед, ду дона тухм андозен. Барои чӣ ки бисёри апаҷону хоҳарҷоно дар ватсапи ман барои самбуса буромадастен, ин апаҷону хоҳарҷоно бо баҳри шумо як бори дигар навор кардагиум. Тарзи хамира шӯридан шуда, мақсад ҳамаи самбусаро шӯридан шуда пешкаштон кардагиум апаҷону хоҳарҷоно. Ягон влоги ман мақсад паноҳӣ неста. Чизе ки ман меандозам дар шумо нишон додагиум апаҷону хоҳарҷонои ман. Анам хез зволаша сахтакак мешӯрем, як дам мемонем дам мегира. То зволаш дам гирифтан бошад, начинкаи дрӯнша тайёр мекунем. Ба мо дар кӯрай фарш гӯшти қима кардаги, дасткати реза кардаги будум. Хай хонамда меҳмондорум, устодорум. Рости гап хай ҷоҳои даркориша барои шумо навор кардагиум да апаҷону хоҳарҷоно. Иҷода гӯшта реза кардагиум, пиёзай, приправа, намак ба камтарак дар начинка ман рӯған меандозам да. Баъде ки самбуса пухтак, самбусаи ман тайёр кардаги ҳам чӣ қадар резонак мебиёянд, ҳам сочни обдорак мебиёянд да вақте ки шикастишонанд. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барои дуоҳои нектон. Дар видеои ман комментариҳои беҳтарин менависед, видеои мада лайк мемонед, дастгирӣ мекунед. Барои падар модари ман дуоҳои хуб мефиристед. ҳазор раҳмати калон апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳаматонро дӯст медорам аз барои Аллоҳ. Ҳаматон барои ман беҳтаринен. Ҳаматонро ман иззату ҳурмат мекунам. Хурсанд ҳастам ки ин қадар подписчикои беҳтарин дорам апаҷону хоҳарҷонои ман. Ман хурсанд ҳастам апаҷону хоҳарҷоно, бовар кунед ки ай ҳар давлат мая тамошо мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед. ҳаматон беҳтаринен барои ман апаҷону хоҳарҷонои ман. Ин ҳама хел фарша хушрӯ тайёр мекунем, якҷоя мекунем. Баъд иҷа зволае ки гирифта будум ҳамуна ду тақсим кардагиум. Баъд тунук кардагиуму рӯғани алейна, кати рӯғани яхии гов якҷоя карда шакидагиум. Дар ҳама влогом нишон додагиум ки чанд қаи рӯған меандозем. Иҷода хай саросематар ки будум, хай тунук кардум, рӯғана шакидуму ду зволая боша якта кардагиум. Ҳардуша хушрӯ карда печонда гирифтагиум боло ба боло. Ман хел буридастам. Баъди буридан боша камакак мемонем дам мегира. Баъди дам гирифтанаш боша, баъд хушрӯ карда тунук кардагиум. Тунук кардан ман нишон додагиум. Вақте ки зволаи самбусаро мебурен корчакатӣ, ҳамра хушрӯ бурен, мақсад тез набурен, оста бурен ки зволаи самбусатон боша гулош пачақ нашавад. Вақте ки агар гули самбуса хушрӯ ки монд, вақти тунук кардандам хушрӯ мебурояд. Вақте ки пухтен гирифтен, қабатош хушрӯ болода мемонад. Ҳамин нозукиҳои самбуса бисёрш дар айн ҳаминай. Вақти буриданду вақти тунук кардан шуда. Ҳамира агар нозукиша айҳудаш буроен, иншааллоҳ самбусаҳои беҳтарин мешавад. Ранги ҳамин самбусаҳои ман мепухтагӣ мешавад. Апаҷону хоҳарҷоно. ҳар боре ки ман навор мебурорам, бовар кунед ҳам суханои хуб мегӯед апаҷону хоҳарҷоно. Дар влогҳои пештара мегӯед ки ай рецептҳои худат гуфтагӣ мо кардем, ҳам хел хушрӯ буромад. Бисёри ба таъриф мекунем. Ҳазор раҳмати калон. Ҳар як сухане ки шумо мада менависем, бовар кунед мада як рӯҳияи тоза мебахшад дӯстони азиз. ҳазор раҳмат барои ҳаматон. занҳои муҳтарам, иҷода боша як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад забони русӣ курс кушодагиай апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибияй фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар кӯрай, ҳавас дар кӯрай.
барои ҳамин боша иродаҷон, барои занҳои тоҷик, барои духтаракҳое ки дар ғарибиям ҳамин фикра кардаа ки ман забони русиро бояд ба занҳо омӯзонам. Чанд бор бовар кунед духтаро нақл мекунад ки переводчик шида занҳои тоҷик ёрдам додагиада, рафтагиа магазин переводчик шида. Ин иродаҷон боша ай хурдсолӣ дар Россия калон шудагиай, забони русиро дарс метиҳа, маълимаи забони русӣ шидагиай. Якумин одаме ки дар ютуб ҳамин фикра, ҳамин ақидае баровардаги ҳамин иродаҷонай духтаро. Ҳар боре ки ман рекламаи иродаҷона сар метиҳим ютубда, бовар кунед мегӯяд апаҷон то 100 кас 80 кас занҳо мераванд, ай ман дарс мегиранд, бо хурсанд шуда дуо дода мераванд мегӯяд группам. Баъд духтаро ина отзифоша мондагиюм, бинен духтаро беҳтарин дарс метиҳад. Шахсоне ки намедонед мушкилӣ дорем барои забони русиро омӯхтан, марҳамат кунед, ватсапша боша дар комментария закрепит мекунам, забони русиро аз худ кунед, озодона гап задана ёд гиред духтарако. Ба иродаҷон нависен, ба нархи дастрас шуморо дарс метиҳам. Марҳамат. Ба духтарако забони русиро омӯхтан камтар қийтарай. Агар мақсад шароит дошта бошен, аз 1 моҳ то 2 моҳ то 3 моҳа ёд гирен, бо беҳтарин мешада, озодона гап мезанем. Ин иҷада боша самбусаро хай ҳамхе хушрӯ тунук мекунем. Куллулаи хушрӯ шавада самбусае ки тунук мекунем, мақсад яхе наметонистагиҳо навомӯзо хай самбусаро тунук мекунанд, камтар каҷала мешавад. Барои ҳамин кӯшиш кунед ки самбусаро гирда как тунук кунед. Баъд апаҷону хоҳарҷоно самбусаро тунуки бад накуненда. Хоҳем ки қабаташ хушрӯ биёяд, самбусаро ғавс-ғавсак тунук кунед. Тунуки бад ки карден ба гулӯи ҳамон нест мешавад. Ин ҳамихе ҳама акша хушрӯ тунук мекунену фарш монда мепечуненда. Иҷа хай звола мунда танакушта кам-камаки ҳамихе сирхакчияко мондагиай, ай ҳаму руғани гови ов мекунем ку, ай ҳаму ягонта ҷазакаш мемона, дар танаи ҳамин самбусаҳо мебиёяд. Ин ҳичи намекунад. Набарот самбусаро резонакиша хушрӯ ёрдам метиҳад, резонак мекунада. Баъд апаҷону хоҳарҷонои ман видеома бисёриша бе музика баровардам. Шумо хоҳиш кардем ки кам-кам апа музика монен, ба музика зеб дора. Ина хоҳарҷоно, апаҷоно, ҷоҳое ки худам гап намезанам, хай кам-камаки музика мемонам. Ин ҳамихе дар рӯи зволачаҳко фарша мемонему печонда гирифтан мегирем. Хай нимша дар замин ҳамхе печондагиюму, нимша боша дар дастам печонда гирифтагиюм. Насиб карда боша устоҳом корашона тамом кунанд. Як рӯз ба 1000 самбуса чанд намуд туркиша мекунам, бо 2-3 намуди дигар мекунам ва баҳри шумо навор мекунам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳамин наворои ман бошад бисёрш барои духтаракое ки навомӯзанд, барои шумояд. Шумо чанд хай метонед ҳунар омӯзен. Ҳунарманд зан ягон вақт хор намешавад. Ай рӯи ҳунартон бошад, дар ҳамаи ҷо болохузарен, қадрдонен. Пас кӯшиш кунед ки ҳунар омӯзен. Ай гапу-чапое ки дар кӯча мешавад, айва ҳеҷ фоида несте. Хоҳарҷонои ман, чанд қай метонед ҳунар омӯзен. Дар хонаи хуштоманам меҳрубон мешавед, дар хонаи очаҷонтонаму дар пеши шавҳартонам. Пас кӯшиш кунед ки мақсад ҳунар омӯзен. Хоҳарҷонои ман, иҷа боша самбусаҳоро ҳамаша дар лист мемонем. Ай болош боша як дона тухма мешиканему, дар болош боша ин инҷа нишон додагиюм. Дар болош сафедии тухма қатъи зардиш якҷоя мекунему, баъд мемолем. Баъде ки зарди тухма дар болои самбуса карден, ба ай болош кунҷид ё ки сиёҳдона ба хости дили худтонда. Хоҳарҷоно, апаҷоно, иҷа дар ман хай як листша барои шумо ҳамхе намуна боре нишон додагиюм. Ҳам сиёҳдонадор кардаги будум, ҳам кунҷиддор да самбусакон. Баъд духтаро самбусаро боша дар дараҷаи баланд монда пазен. Дар дараҷаи паст намонен. Ҳам сахт мебияд, қоқ мебияд, ҳам мақсад ки херуш ялтрусти хушрӯ намебиёда. Дар дараҷаи баланд натарсида, агар духовкаи калон дошта бошед, дар байн монед, ин ҳамихе хушрӯ хак мепазад, мегиред.